bless 55 family. And I'm one. Assalamu alaikum, alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, alaikum, assalamu alaikum. Салом алайкум бинандагони барномаҳои илм ва технология дар шабакаи Tajlife. Имрӯз мо барои шумо кӯшиш мекунем дар бораи як намуд телефоне ки нав баромадааст, яъне соли 2017 тақрибан як моҳ пеш баромадааст, ин Sony Xperia XZ Premium. Дар бораи ин телефон бисёр маълумотҳои ҳамагуна шунидам ва вақте ки презентатсияи ин телефонро дар компанияи Sony кард, ман бисёр мехостам ки онро як бор ба дастам гирам ва ҳоло бошад презентатсияшонро онҳо дар Санкт-Петербург дар галерея карда истоданд ва мо бошем кӯшиш кардем биёем ва барои шумо дар бораи ин телефон каме ҳам бошад маълумот бидиҳем. Sony Xperia XZ1 экранаш 5.5 дюйм ва 4К мебошад, яъне ки тасаввур кунед ки 4К экран ин маънои онро дорад ки яъне 4000 пиксел дорад дар дохили ҳамин экран. Ҳаст экранҳои Full HD, аз ҳама экранҳое ки беҳтарин ҳастанд, ба фикри ман ин экранҳои Full HD ҳастанд, аммо экрани ин телефон бошад 4000 аст, яъне ки 4К аст. Боз ғайр аз ин дигар чиз ман ба шумо гуфтанӣ метавонам ки чӣ хел гӯям, намуди телефон необичный аст, гирдуаш 4 аст. Вақте ки мо онро истифода мебарем, дасти моро мезанад, рости гап камтар неудобни аст аз ҳамин ҷиҳат, аммо барои онҳое ки телефонҳои 4 элегантни калон истифода бурдан мехоҳанд, барои онҳо бениҳоят маъқул мешавад ин намуд. Гирдуаш камтари хелин каш карда шуданд ва каме форамтар ҳастанд. Боз як чизи дигар аз ҳама муҳимро гуфтаниам ки баъзе телефонҳо дар пешашон отпечатки палса мемонанд ва баъзе телефонҳо бошад дар қафояшон отпечатки палса мемонанд, аммо телефони Sony бошад дар қисми параш мегузорад, яъне тугмаи он дар параш гузошта шудааст ва отпечатки палса низ дар ҳамин ҷо гузошта шудааст. Ба фикри ман бениҳоят осон аст онро тавассути ин отпечатки палса истифода бурдан. Боз як чизе аз ҳама муҳимро ба шумо гуфтан мехоҳам, яъне дар ин телефон Sony Xperia XZ Premium як чизи асобинист ҳаст, як асобинист дорад ки суратгиракаш бошад як намуд модули нав ворид кардан ки суратгираки ҳамин телефон ба худаш, яъне памяти худашро дорад. Памяти суратгиракаш танҳо ҳамон памят, яъне кеш памяти суратгиракаш бошад 128 мегабайт аст ки мо тавассути он истифода мебарем. Ҳамон аксе ки мо мегирем онро дар памяти худаш сохранид мекунад. Аввал ҳамон аксро дар памяти худаш сохранид мекунад ва пасон вақте ки мо онро сохранид мекунем, он памяти худашро гирифта ба як сурат табдил мегирад. Яъне мо тавассути ин телефон метавонем ки вақте ки сурат мегирем, метавонем ки ҳамон ё ин ки видео мегирем, ё ин ки ягон чизро ба навор мегирем, мо метавонем ки ҳамонро замедлит кунем, яъне оста мешавад, ё ин ки як бора тез мешавад. Яъне бе монтаж, бе ҳеҷ чӣ мо метавонем як навори пурра ва як навори бениҳоят хуб тавассути камераи ин телефон бигирем. مقاربی خونمی و مچا مغاربی دا غریبی دایم مغاربی دا غریبی دایم مقاربی دایم مقاربی خونمی و مچا камераи пешаш низ бениҳоят хуб аст, 16 мегапиксел аст, агар аз хотирам набароварда бошам. Оперативная памяти ин телефон 2,4 гигабайт, яъне агар тактои частотаашро нигоҳ кунем ба мисли 8 гигабайти телефонҳои ҳозира мебарояд. Памяти худи телефон бошад 64 гигабайт ва мо метавонем ки ба он флеш-карта гузорем. Ҳамчун ҳама телефонҳои дигаре ки қимат ҳастанд, флагмани телефонҳо, он ба онҳо мо метавонем флеш-карта гузорем. Ин яке аз ҳамон телефонҳои аз ҳама охироне ки ширкати Sony онро баровард ва мо онро барои шумо пешкаш кардем. Бинандагони азиз, боз дар бораи ин телефон чӣ гуфтан мехостам. Ин телефон як асобинисти дигар дорад ки мо ворид шуда дар он ҷо, яъне 3D модел месозем. Шумо тасаввур кунед ки барои сохтани 3D модел умуман ҳамон программистҳо тақрибан 1000-2000 ё ин ки садҳо ҳазор доллар мегиранд то он ки 3D модели ягон хона, ягон мошин, ягон одамро бисозанд. Аммо мо метавонем тавассути ҳамин телефоне ки дар дасти мо ҳаст, мо 3D моделро бисозем. Махсус барнома дар дохили ин телефон қарор дорад ки мо тавассути он барнома ворид шуда ҳамон 3D модели одамро месозем. Шумо дар ин навор дида истодед, дар навори ҳозира ки 3D моделро, яъне одамро бояд аввал гирду атрофашро бигирем, пас он модели ҳамон одамро бисозем. Яъне кораш бениҳоят мушкил аст, аммо ба фикри ман онҳое ки мехоҳанд чунин корро кардан, барои онҳо бениҳоят фаҳмо мешавад, онҳое ки сарфаҳм мераванд ва ин телефон барои онҳо бениҳоят писанд меовард. Процессори телефон Snapdragon 835, яъне аз ҳама топои процессор аст ва
мо метавонем ки бо ин телефон ҳама корро кардан тавонем ба интернет дароем бозӣ кунем чӣ коре ки аз дасти мо меояд мо метавонем тавассути ин телефон иҷро намоем чунки аз ҳама телефони охиронтарин ва аз ҳама телефони беҳтарине ки Sony барои мо баровард. Ва як чизи дигарро ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки экранаш 4K ҳаст ва вақте ки мо ягон наворро тавассути он тамошо мекунем бениҳоят форам метобад ва аз ду тарафаш колонка гузошта шудааст ки мо вақте ки киноро тамошо мекунем яъне стереодинамик гузошта шудааст аз ҳар ду тарафи экран барои мо овоз меояд яъне мо аз ҳар ду тарафи экран амин овозро мешунавем ва экран ва навори мо бошад дар байни экран меравад. Ин бениҳоят ҳаяҷоновар аст. Мо метавонем тавассути ин телефон дар хона шида ба ҳазур ягон филм тамошо кунем ё ин ки киноҳои тоҷикиро умуман тамошо кунем. мо ҳамин тамом бинандагони азиз мо кӯшиш мекунем барои шумо боз бисёр телефонҳои дигарро биёвем ва пешкаши шумо гардонем. Бо шумо буд Матин Муҳиддинов. Хайр.